Ҳамин я лайк бизанен, поделиться кунен, имо ватсап истора кунен. И тараф мошино полни Астраҷи ба хотири шумо тамошо кунен. 11 Астраҷиро тамошо кунед. Опел Астраҷи ҳастае ки солаш 2002 сол дар Душанбе. 61000 сомонӣ Астраҷи чотки. Бензини холӣ, краска сия, мотор 1.6, состояние соз, коробкаш механика, даруни мошин тоза. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, беҳтарин ҳолат, дискои фасон, мотор 1.6 инжектор, система музика соз, свет сия. Харидори аниқ бошӣ, занг за, чақчақ мекунем. Фақат ки беҳуда занг зан нороҳат накунем. Даруни мошин тоза, салон тоза, краска тоза, сади накунен, Астраҷи дигарай. Нафарое ки Астраҷи хостен, дальше навора бо диққат тамошо кунен. Хулас ки кадомаш маъқул мешавад, занг биза, аз номи канали мо муроҷиат кунем, бо ягон сум худо хоҳад и тараф арзон мекунанд. Фақат аз номи канали Савдо ТВ, ки ба хотири арзон кардани худотон бачаҳо. Мегзарем ба 12 Астраҷи фурӯшӣ. Опел Астраҷи ҳастае ки солаш 98-так, 41000 сом. Ин нарх камай дӯстон. Дар клуби бостонии хидмон қарор дорад, бензини холӣ. Мардуми клуб ҳамҷа, шербачаҳои клуб ҳамҷа бошанд, агар дар ҳамон комментария қайд кунед, ки мо тамошо кестем шуморо. Номеро транзит, краскаро бинед, чӣ хел тоза кард бачаҳо казид. 41000 хеле нарх камай. Аками Астраҷи ҳозир айни ҳол 55-60 ҳазор суман, ҳамин нархи средниш. Бензини холӣ, мотори 1.6 механика. Савдо дар назди мошин, мошин дар клуб. Харидор бошӣ, суҳбат мекунем, яъне ки муомилаи хуб мекунем, иншоаллоҳ, чақчақ мекунем. Рақамони 85 37 01 65 занг занем, маслиҳат кунем. Хулас ҳолати хуби техникӣ да савдо мешавад, 41 та муомила дора бо. Беҳуда зангават кан роҳат накунем. Наворои моро фақат дар YouTube тамошо накунем бачаҳо. TikTok, Instagram Савдо ТВ дорад, дар уҷам яъне ки мошино, хонаҳо реклама мекунем. Унҷа фақат ҳамон мошиное ки срочно дарҳол бояд савдо шавад, рекламаш мекунем, якта якта фақат. Иҷода фақат ҷамъ мекунем, реклама мекунем бачаҳо. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ, Астраҷи 13, краскаи сирхиш, 98 айшам, шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. Савдо мешавад бо нархи 45000, бо муомила ҳам дорад. Краска нав, тоза. Ва баъдан системаи музика ҳам соз, даруни мошин тоза, салон тоза, 1.6 мотораш, коробкаш механика. Хоб ва баъдан газ плюс бензин 45000, мотор 1.6 16. Хулас мега мотор намезана, кондитсионерам дорад, 100% кор мекунад, 4 та баллони миёна, дискои фасон, краска тоза, Астраҷи бо нархи 45000 савдо мешавад. Савдо дар назди мошин, мошин дар шаҳри Бохтар, Қурғани пешина. Худатон боз занг зан, маслиҳат кунед бачаҳо азиз. Мегзарем ба 14 Астраҷи фурӯшӣ. Опел Астраҷи ҳастае ки солаш 2001, лакш валтас мекунад. Дар шаҳри Душанбе 58000 сум, 2001 сол Астраҷи, бензини холӣ, мотор 1.6 автомата. Бачаҳое ки автоматика хостем, тамошо кунед. Мошин мега 100% ай, полный ҳама навороту кор мекунад, фавран фурӯшӣ монданша алиш намешавад, хеле бадсум 58 та бо савдо мешавад. Просто бачаҳо смси лишний накунед мегӯянд. Фақат конкретный харидор бошӣ, агар занг за, состояние мошин соз, 100% ай. Харидор аниқ бошӣ, чақчақ мекунем. Мотор 1.6 16 клапана дастай. Фикр мекунем, краскаша нав кардан дӯстон, чунки яъне ки лакш валтас мекунад. Баллонои зур, краска тоза, хоб системаи музика соз, мотор, коробка ходовой соз. Хулас ки муомила мешавад, 58 та бо савдо дорад. Мегзарем ба 15 Астраҷи фурӯшӣ. Опел Астраҷи ҳастае ки солаш 98, иш бо гарени баъд арзонайда. Ҳамин рӯза навор фақат мошиное қабул кардаем, ки ҳамаш арзон арзон бачаҳо. 37000 бо савдо дорад. Мордара бинед, дам бигирен. Газу бензин, мотор 1.6, коробкаш механик, мотор 1.8 механика. Ҳуҷҷати солона, гази евро 4 плюс бензин дӯстон, краска тоза, савдо дар назди мошин, мошин дар шаҳри Душанбе, солаш 98 сол дӯстон. Хулас, ки муомила мешавад. Навор тамом шид, дӯстон. Всё, стоп, навор тамом шид. Қисмати аслида мегзарем. Ами чор видеое, ки последний партофтам ку, нигоҳ кунед, бачаҳо. Просмотр тамоман нестай, лайк тамоман нестай. От души дастгирӣ кунед, хоҳишай ҳаматон, чунки мо реклама мекунем, пашти рекламаи бепул мекунем, ки ами акҳо чо куна, ами савдо кунанд хонаҳошуна, мошиношуна. Ито дастгирӣ нест, бачаҳо. Хоҳишай ҳаматон, ҳама каса лайк зад. Каси навора то охир тамошо кард, як панҷи плюса.